ҳамада салом алайкум бародаро, хуш омадем ба канали Мошини Савдо. Дар навори имрӯза 12 мошини фурӯшӣ дорем. Мошинои арзонанд, беҳтаринанд. Навора боди хат охира тамошо кунед, дастгирии моро фаромӯш накунед. Шахсоне ки якум бор дар канали Мошини Савдо меҳмонанд, мисли ҳар вақта обуна шавед дӯстон. Ва шахсое ки мошини фурӯшӣ доранд ва мехоҳанд ки реклама кунанд, марҳамат рақамҳои мо дар рӯи экрани шумо ба мо равон кунед ва мо бошад дар навори оянда пешкаши харидорон мекунем. Ва шахсое ки мехоҳанд аз нархҳои мошина мехосташон хабардор шаванд, шумо ҳам бародаро дар зери видео дар комментария нависед ва мо кӯшиш мекунем ки дар навори оянда пешкаши шумо кунем. Ва мо боша мегзарем ба қисми эълонҳои имрӯза. Курси имрӯза бошад 1000 рубл 130 сомони тоҷикӣ. мегзарем ба қисми эълонҳои имрӯза. Якум мошини фурӯши мо ҳаст Ayvo Lacetti соли барориши 2004 дар кузуфи седан. рангаш бошад сафед, абиём мотор бошад 1.6 сӯзишворӣ бошад, бензин, газ, коробка передача, автомат. маълумот дар бораи мошин дар ҳолати хуб қарор дорад. мега соҳибаш ягон расход надорад, балони пешаш навай, 1 сола ҳуҷҷат дорад, фавран фурӯхта мешавад. мошин боша қарор дорад дар шаҳри Душанбе. нархша боша гуфтеста 25000 сомони тоҷикӣ ки бо рубли рус мешавад 192000 рубл. марҳамат шахсони харидор, рақамҳои бародар дар рӯи экрани шумо. метавонед занг занед ва маълумоти бештара аз худи соҳиби мошин дарёфт кунед. дуюм мошини фурӯшӣ ВАЗ 2107 соли барориш 2002 дар кузуфи седан. рангаш бошад сафед, абиём мотор бошад 1.6 сӯзишворӣ бошад, бензини холӣ, коробка передача, механика. маълумот дар бораи мошин дар ҳолати хуб қарор дорад, мега фавран фурӯхта мешавад. мошин бошад қарор дорад дар ноҳияи ҳисор. нархша боша гуфтеста 13000 сомони тоҷикӣ ки бо рубли русӣ мешавад 99000 рубл. марҳамат шахсони харидор, рақамҳои бародар дар рӯи экрани шумо. метавонед занг занед ва маълумоти бештара аз худи соҳиби мошин дарёфт кунед. лайка фаромӯш намекунем дӯстон ва мо боша мегзарем ба эълони навбатӣ. мегзарем ба эълони сеюм Daiwo Nexi соли барориш 1996 дар кузуфи седан. рангаш бошад серебристи, абиём мотор бошад 1.6 сӯзишворӣ бошад, бензин, газ, коробка передача, механика. маълумот дар бораи мошин дар ҳолати хуб қарор дорад. ҳуҷҷатош нав кардагием гуфта фавран фурӯхта мешавад. мошин боша қарор дорад дар шаҳри Душанбе. нархша боша гуфтеста 15000 сомони тоҷикӣ ки бо рубли русӣ мешавад 115000 рубл. харидор яъне боша мега савдо кардан мешавад. марҳамат шахсони харидор, рақамҳои бародар дар рӯи экрани шумо. метавонед занг занед ва маълумоти бештара аз худи соҳиби мошин дарёфт кунед. чорум мошини фурӯшӣ ВАЗ 2112 соли барориш 2008 дар кузуфи хечбе. рангаш бошад сиёҳ, абиём мотор бошад 1.6 сӯзишворӣ бошад, бензини холӣ, коробка передача, механика. маълумот дар бораи мошин навай гуфта моторш 1.616 электронияи сум дар кора гуфта 1 сола ҳуҷҷат дорад. балонои нав задагия, салонш айприора, мотор айприора задагия, д электропакет дора, апагрев кор мекунад гуфта краска нав кардагия, фавран фурӯхта мешавад. мошин боша қарор дорад дар шаҳри ваҳдат. нархша боша гуфтеста 18000 сомони тоҷикӣ ки бо рубли рус мешавад 138000 рубл. харидор яъне боша савдо кардан мешавад. марҳамат шахсони харидор, рақамҳои соҳиби мошин дар рӯи экрани шумо барои маълумоти бештар. панҷум мошини фурӯшӣ ВАЗ 21099 соли барориш 2004 дар кузуфи седан. рангаш бошад сабз, абиём мотор бошад 1.6 сӯзишворӣ бошад, бензин, газ, коробка передача, механика. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад, мега соҳибаш 1 сола ҳуҷҷат дорад, 4 балони нав дорад, гази ёра 4 задагия, задни камера дорад, телевизор дора гуфта торпедаи 015 задагия. фавран фурӯхта мешавад гуфта мошин қарор дорад дар шаҳри Душанбе. нархша боша гуфтеста 18000 сомони тоҷикӣ ки бо рубли рус мешавад 138000 рубл. марҳамат шахсони харидор, рақамҳои бародар дар рӯи экрани шумо. метавонед занг занед ва маълумоти бештара дарёфт кунед. шашум мошини фурӯшӣ Mercedes Benz K-Class соли барориш 1993 дар кузуфи седан. абиём мотор бошад 1.8 сӯзишворӣ бошад, бензин, газ, коробка передача, механика. мошин дар ҳолати хуб қарор дорад, фавран фурӯхта мешавад. мошин боша қарор дорад дар шаҳри ваҳдат. нархша боша гуфтеста 25000 сомони тоҷикӣ ки бо рубли русӣ мешавад 191000 рубл. харидор яъне боша савдо кардан мешавад фақат дар пеши мошин.
مرحمت شخصانی خریدار رقم‌های برادر در روی اکران شما میتوانید زنگ زنید و معلومات بیشتر از خود صاحب ماشین دریافت کنید. автомошини фурӯшӣ BMW 3 Series соли барориш 1993 дар кузуфи седан, рангаш бошад кабуд, объем мотор бошад 1.6, сӯзишворӣ бошад бензин-газ, коробка передача механика. срочно мефурӯшем, ша гуфтаи мошин ягон проблема надора, 8 моҳи дига ҳуҷҷат дора, состояниш соза, харидори аниқ бошад бо савдо мешавад. мошин бошад қарор дорад дар шаҳри ваҳдат бародаро, нарша бошад гуфтаистае 17000 сомонии тоҷикӣ ки бо рубли русӣ мешавад 130000 рубл. харидори аниқ бошад савдо кардан мешавад. марҳамат шахсони харидор рақамҳои бародар дар рӯи экрани шумо метавонед занг занед ва маълумоти пурра ва аниқа аз худи соҳиби мошин дарёфт кунед. автомошини фурӯшӣ ваз нива соли барориш 2000 сол дар кузуфи внедорожник, рангаш бошад кабуд, объем мотор бошад 1.6, сӯзишворӣ бошад бензин-газ, коробка передача механика. маълумот дар бораи мошин. мошин беҳтарина гуфта ҳамаҷош 100%, ягон камбудӣ надора, фавран фурӯхта мешавад. мошин бошад қарор дорад дар шаҳри нав, нархша бошад гуфта 20000 сомонии тоҷикӣ ки бо рубли русӣ мешавад 153000 рубл. харидори аниқ бошад савдо кардан мешавад. марҳамат шахсони харидор рақамҳои бародар дар рӯи экрани шумо метавонед занг занед ва маълумоти пурра ва аниқа аз худи соҳиби мошин дарёфт кунед. мошини фурӯшӣ ваз 2199 соли барориш 1995 дар кузуфи седан, рангаш бошад сафед, объем мотор бошад 1.5, сӯзишворӣ бошад бензини холӣ, коробка передача механика. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад, 4 баллони нав дорад, салонаш тоза, моторш навай, фавран фурӯхта мешавад. мошин бошад қарор дорад дар ноҳияи ёвор, нархша бошад гуфтаиста 8500 сомонии тоҷикӣ ки бо рубли русӣ мешавад 65000 рубл. бародаро харидори аниқ бошад гуфта савдо кардан мешавад. марҳамат шахсони харидор рақамҳои бародар дар рӯи экрани шумо метавонед занг занед ва маълумоти пурра ва аниқа аз худи соҳиби мошин дарёфт кунед. даҳум мошини фурӯшӣ Hyundai Sonata соли барориш 2001 дар кузуфи седан, рангаш бошад сафед, объем мотор бошад 1.8, сӯзишворӣ бошад бензин-газ, коробка передача механика. маълумот дар бораи мошин. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад, гуфтае гази заводскои задагия аз худшаи фавран фурӯхта мешавад, ягон камбудӣ надора. қарор дорад мошин дар шаҳри душанбе, нархша бошад гуфтаиста 18000 сомонии тоҷикӣ ки бо рубли русӣ мешавад 138000 рубл. марҳамат шахсони харидор рақамҳои соҳиби мошин дар рӯи экрани шумо метавонед занг занед ва маълумоти пурра ва аниқа аз худи соҳиби мошин дарёфт кунед. 11 мошини фурӯшӣ Hyundai Starex соли барориш 2000 сол дар кузуфи минивен, рангаш бошад серебристӣ, объем мотор бошад ДВТ, сӯзишворӣ бошад дизел, коробка передача механика. срочно фурӯхта мешавад гуфтаи бародаро, маълумоти бештар додагӣ нестае. мошин бошад қарор дорад дар шаҳри хуҷанд, нархша бошад гуфтаиста 17000 сомонии тоҷикӣ ки бо рубли русӣ мешавад 130000 рубл. марҳамат шахсони харидор рақамҳои бародар дар рӯи экрани шумо метавонед занг занед ва маълумоти бештар аз худи соҳиби мошин дарёфт кунед. 12 мошини фурӯшӣ Nissan Maxima соли барориш 1996 дар кузуфи седан, рангаш бошад серебристӣ, объем мотор бошад DV0, сӯзишворӣ бошад бензин-газ, коробка передача механика. мошин дар ҳолати хуб қарор дорад, ҳуҷҷатош 1 сола ҳастае, ходовоиш 100%, пусидагӣ задагӣ надорад, гуфтае ба Opel Caravan ҳам алиш мешавад. моторш 100% қарор дорад. мошин дар шаҳри Роғун, нархша бошад гуфтаиста 15000 сомонии тоҷикӣ ки бо рубли русӣ мешавад 115000 рубл. марҳамат шахсони харидор рақамҳои бародар дар рӯи экрани шумо метавонед занг занед ва маълумоти бештара аз худи соҳиби мошин дарёфт кунед. ва дӯстони азиз, имрӯза эълонҳои мо ба анҷом мерасад. дастгирии моро фаромӯш накунед. мо 2-3 рӯз пас эълонҳои нав ба навъи мошинои фурӯшӣ дорем. то навори оянда худованд нигаҳбони ҳар яки мо ва шумо бошад. хайр.